дар як сол зиёда аз 2 административни правонарушения ки кина паспорти нав гирифта бошед, албатта тафтиш мешавад. барои ҳамин забони русия донед, мақсад тоғри бигардед. дар ин ҳолат бисёр вақтҳое мешавад ки салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. мо имрӯз комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. бо диққат бошед. дар ҳамин ҷа як чиза тавсиятон метиҳам. нафарҳое ки тамошо кардесен, як дақиқа ҳамин видеоро пауза кинен, комментария бинен, силкаи телеграм канали ма закрепит кардагиай. агар бидроен подписатсия кинен, бениҳоят миннатдор мешавам. хоб, саволҳои шуморо мехонем. як кас нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. дар шаҳри Душанбе радарҳо ба кор диромаданд ё ин ки не? меган олиам ба кор диромадагӣ нестанд. бале, радарҳо ба кор диромадагӣ ҳаст. аллакай официални ба ҳамаи шаҳрвандон хотиррасон кардан шурӯъ карда аз рӯзи анаҳами 20 радарҳо ва камераҳо насб шидагӣ буданд. ҳамуво шурӯъ кардан ба ҷаримабардорӣ. яъне ки ин радарҳо ва ин камераҳо 5 намуд қоидаи ҳаракат дар роҳа вайрон кардана насб мекунанд, аз ҷумла ремед накардан, ё ки дар ягон ҷои нодуруст парковка кардан, ё ки дар дуюму сеюм полосаҳо манъ кардан. ҳамин чизоро бигем ки назорат мекунад ва ҷарима таъин мекунад, агар ки қоидаи ҳаракат дар роҳа вайрон кунед. ва гуфта мешавад ки дар умум дар ояндаи наздик бояд ки ҳамагӣ 6000 радарҳо ва камераҳои назоратӣ насб карда шавад. мухтор нависондай: саволомона дар куҷо бинависем? дар инстаграм нависем, ҷавоб наметӣ. саволотона дар инстаграм нанависонед. ҳамин комментарияе ки нависондай, дар ҳамин ҷои комментариятам метавонистӣ ки саволта бинависонӣ. як кас нависонда: ассалому алайкум, ай дели мобайл штраф дошта бошӣ, ягон проблема намешавад? мошин гирифта будем, 3 штраф омад. шаҳрванди хориҷӣ дар Федератсияи Русия дар як сол зиёда аз 2 административни правонарушения ки кина, яъне ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ, метавонанд ки номша запрет бикунанд. ва ҳамин штрафҳое ки шумо гуфтаистен, новобаста аз қоидаҳои ҳаракат дар роҳ боша, ё ки дар метро боша, ё дигар чизо, ё ҷаримаи маъмурӣ ба ҳисоб мераванд ва бигем ки 2 зиёд кишид, аллакай запрет карда метавонанд. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. ман 19-сола ҳастам. ягон бор Россия нарафтам. бирам ягон мушкилӣ мешавад ё ки не? ҳамира мефаҳмонден. раҳмат пешакӣ. не, ягон мушкилӣ намешавад. вақте ки бори аввал мерен, мисол шумо бидонед ки ҷои кортон дар куҷоае, пеши ки рафтесед ва дар куҷо зиндагонӣ мекунед. чунки айни ҳол дар таможни контрол вақти гузаштан аэропорта ҳамин чизои муҳиманд ва мепурсанд. ва агар ки ба ҳамин саволҳо дуруст ҷавоб додан натонед, надонистани ҳамин чизорам сабаб шида метавонад ки шуморо обратно аз аэропорт бигардонанд. як кас нависондаи маркази шиноснома ва раводид. дар куҷои Душанбеай? ответен адресшам медонед? шуғли аҳолӣ мерен, ҳамунҷа муроҷиат мекунед ва ҳамун маркази шиноснома ва раводиде ки нав кушода шид, ҳамунҷа дарем. хоб, тамошобинони азиз, дар ҳаминҷа як нафари дигара ба шумо тавсия метиҳам. агар бихоҳем ки барои перескат кардани граница сафар кунед, ҳуҷҷатҳои худтона аз нав дуруст бикунед, рақамҳои рӯи экранда аз номи ман занг бизанед, шуморо бо нархи арзон ба границаи Қазоқистон мебарад ва назар ба дигар ширкатҳо нархи роҳпулиш арзонтар аст. як кас нависонда: ҳама гапҳоятон дуруст бародар. ман дирӯз омадам 24 соат моро доштам. телефонро тафтиш мекунам. албатта забони русия донед, ба куҷо рафтаантона, пеши ки рафтаантона, адресона аниқ бошад. паспорти нав гирифта бошед, албатта тафтиш мешавад. барои ҳамин забони русия донед, ба саволҳо ҷавоб натиҳед, мегардонанд. бале, мо гуфтем ки яке аз причинаҳое ки дани мамен аз аэропортҳои Россия мегардонанд, ҳамин забони русиро надонистан мебошад. яъне забони русиро вақте ки хуб надонед, ҳамун саволҳое ки барои шумо метиҳанд, ба саволҳо хуб ҷавоб дода наметавонед ва дар ҳолати хуб ҷавоб надодан, албатта ки шуморо мегардонанд. як кас нависондаи: салом акаи Сорбон. дар куҷо 100% меган запрет дорӣ ё ин ки не? ҳамин ҷое ки нав кушода шидагиай, шиноснома ва раводид, ҳамунҷа мерен муроҷиат мекунед, 100% ҳамаи линияҳоро проверка мекунанд ва ҷавобша барои шуморо меган ки шумо запрет доред ё ин ки не. як каси дигар нависондаи: салом ака. авфи муҳоҷирон нашидай, пешакӣ раҳмат. мутаассифона ҳозирашда дар ин бора ягон информатсия нестай. толиб нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон. дар бораи праваи расистӣ мегуфтӣ, ҳамин маҷбурия ё ин ки не?
чихеле ки тағйиротҳои навшид шурӯъ карда аз 1 апрели ҳамин соли 2024 барои нафарое ки двойной гражданин ҳастанд 1 сол муҳлат доданд ки праваҳои тоҷикии худшона ба праваҳои российскӣ иваз бикунанд. Яъне дар ҳолате ки шумо двойной гражданство дошта бошед, бале ин чиз ҳатмие. Як кас нависондаи салом акаи Сорубон. Ман Далер як савол дорам. Ҳамин гости гуфта биёӣ бара граница рафтан мешавад. вақте ки шумо гости медроен, мигратсиони картаи шумо 3 моҳ муҳлат дорад ва вақте ки аз Россия меброен, тибқи қонунгузориш бигирем, агар бо баъди 90 рӯз ҳаққи ворид шидан дорен. Вале агар ки дар ҳамун 3 моҳе ки Россияда буден ягон нарушение накунен, мақсад тоғри бигарден, дар ин ҳолат бисёр вақтҳое мешавад ки бо ягон ҳафта пас вақти медроян ҳеҷ чиз намеган. дар ҳамин комментарияҳо бисёри нафарҳо адреси шуғли аҳолиро пурсиданд, адреси ҷои шиноснома ва раводиде ки нав дар шаҳри Душанбе кушода шуд. тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, дар ин мавзӯъ як видеои алоҳида мекунем ва ҳамаша мефаҳмонем дар аввали видеои оянда. Як кас нависондае ки ассалому алайкум акаи Сорубон. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шида ё ки не? мо ҳозира метавонем ки хизмати алтернативӣ кунем. бале хизмати алтернативӣ пеш аз сар шидани призов мешавад ки шумо бирен дар ҳамун ҷои истиқомати худтон дар военкомат муроҷиат кунед ва агар ки шуморо номнавис кардан, баъдан бо тариқи пардохт кардани маблағ 54 000 сомонӣ шумо мерен дар муддати 1 моҳ хизмати алтернативӣ мегиред ва даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ призови тирамоҳӣ аз 1 октябр сар мешавад то 27 ноябр давом мекунад. тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.